Ҳамин дар куҷо будӣ гуфтӣ? Дар куҷо мусобиқа буд? Мусобиқа Ростов на Дону. Сеюм ҷо гирифтагим. Ростов на Дону СССР да. Аз кадом намуд? Классический борьба. Гӯштини классикӣ. Чанд сол чемпиони Тоҷикистон будед? Аз 1959 то 73. Пуштум замина дидигӣ нест. Ягон кас мара ғалтондигӣ нест. Лекин ма чиз будум, студенти рӯзона будум, мехондум. Ана оилам ки бузург шуд, маҷбур шудум аз рӯзона шабона гузаром. Аз рӯзона шабона гузаром. Ба ҳамин ки дига баромад накардам. 73-юм баромад. Ҳозир чанд солаед? Ҳозир 80 сола. Ин грамотҳота? Ин грамотҳое ки аз 69, аз 69 то 73 ман якум ҷо гирифтем. Якум, якум, якум. Фақат. Ҳозир нафақа чанд сум? 85 сум. Оё ҳамин нафақа ки зиндагӣ карда мешавад? Қиин. Ана бароям овардам ки наметалбуму анамо грамотҳоро мемонам, СССР сеюм ҷо будагӣ мемонам. Ҳама камутум мада як чи метиям. Раҳмати калон, раҳмати калон. Як кас танга метия, як кас сум метия, як кас се сум метия, ҳар хел, ҳар хел.